дастгирии шумо барои ман ҳози бениҳоят важне. шояд мардамаро бифаҳмам ва нафарое ҳастае ки интереснашон бошад ки шояд ҳамин бача чӣ хел ҳамин корро кард. барои чӣ гуфтагиянд ки як бор бояд риск кунед. якнин видеои мо моро дастгирӣ мекунем ё намекунем. нафарое ҳастанд маро якум бор бибинанд ва хостам яъне ки бизнеси хума яъне ки сфераи хума дар ҳамиҷа як риск карда ҳуй кунам. соли 2021 буд ё 22 буд ва ҳарчанд кӯшиш кардам, ҳарчанд ҳаракат кардам, натонистам. 150,000 рубл буд. ма чӣ хел добиться кардагӣ дар ҳамин чиза омадагиам. агар имконият боша ҳамун лайкавиё бачаиша. маҳрамат аввал видеоро тамошо мекунем ва баъдан давом медиҳем. салому алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон ва кулли нафаре ки айни ҳол моро гӯш карда истодааст ва ҳамчунин ба тамоми ғарибои рӯи дунё, ҳамчунин ба худам салом мегӯм ки худам ғарибам ва дар ғарибии айни ҳол қарор дорам ва ҳамчунин дар ҷои корам ҳастам. оиди баъдтар суҳбат мекунем ва баъдтар мегӯм. ин рӯз рости гап бениҳоят рӯзи хубе барои ман, барое ки рӯзи зодрӯзма, рӯзи таваллудам ва ман як орзу мекардам. ман ба мақсад орзуам ҳамиҷа омадагим. бародаро ҳар як нафар ба мақсад орзуош меоянд. якум дараҷа хонаро ёрдам кардам ва гуфти гапо ҳамаро ки таъмин кардем, ҳамаро хуб ки кардем ва баъдан ба корҳои худат мегзарӣ. ҳамаи ғарибо ба фикри ман ҳамин дилнията доранд. ва ман ба як хулосае омадам ки аввал хонагиро ҳамчунин ёрдам кунам, чӣ кунам ва баъдан айпаи кору ризқи рӯзии худам бишам. ман асос бародар дар видеостудио кор кардагӣ ҳастам ва орзу доштам ки ягон камера бихарам. мақсади ман амалӣ шид айни ҳол ва шида истодааст. шукри худо. якум аппарате ки ман харидам ози ҳамин қади сиёмка кардастам. оиди ман навор кардагӣ набудам ва мехоҳам ки дар рӯзи ҳамин зодрӯзам бо як аппаратчае ки зиёдаи 35 ё 40,000 рубле рафта яктаи дигаи ҳамон бихарам бародаро. ҳамин қа гуфтанӣ доштам ва оиди ҷои корам мегӯм. ҷои корам беҳтаринай. шукри худо 1700 рубл дар як рӯз мегирам. дар як моҳ ҳамин 51-52,000 рубл мешава. беҳтаринай. ва дӯстон чӣ гуфтанем бо кори ҳозираи ма дар зимистон чӣ кор мекунем? ин ҳамин барфое ки мебинен, барфое ки дидастен, ин барфоро медонем ки ба фикрам кори қин нест. ман ҳамин як участка даям. иҷа 3 участкае да асос. ҳамин мегирем ҳамин як ҷоруба ягон шиқайдам хе тоза мекунем бародаро ки то ҳамин хазияи кори ки омадан ҳамин я раҳшона биёвана бигзаранд тамошо кунам ва бираванд айпаи ризқи рӯзишон коршон. ва кори мо ҳамияе бародаро. ма омадем ки кор бикунем. ба орзуомон майда майда бирасем. оли цел бениҳоят аки цели хуб дорам. мехоҳам ба орзуомон бирасам. иншоалло беумед намешем, ноумед намешем. якум шаки гирифтем, дуюм шаки гирифтем аппаратураомона. бо хаям сеюм чорум зиёда аз ман ҳисоб кардам бародаро 1 миллион зиёд даже рубл дар корае ки мо соҳиби студия бишем. шахсан ман орзу дорам ки ҳуй кардани студияра. хайр бинависем ку бародаро чӣ мешавад ки оқибати кори мо. ҳазор раҳмат ба ҳаматон. раҳмат ки гӯш кардем то охира. ҳаматонда ҳазор раҳмат бачаҳои ғариб. зинда бошен. ҳаматон ҳам мефаҳмам ба худо. камтар зиқ мешавю хая ки ҳамияй насиб да ҳамин будай. не ки чизе ки дар дил ният дар дилтон дорен фаромӯш накунен. мақсад ба орзуотон мерасен. тамошо кардем бародаро. ин якнин видеои ман буд ки ман баҳри мардами сарбаланди тоҷик видео карда будам ки ман дар ҳамиҷа кор мекунам. дар ҳамун барфии хунак яъне ки кор мекунам ва ҳамин чиза ҳаракат кардаму аппарат ман харидам. хостам ки бо дуюм аппарат ман бихарам. имрӯз ман саздават кардам студияи хума.
ва ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, шояд суми калонам ки боша влажид мекунам ва ман ҳамин чиза просто як бор пробовать мекунам барои худам. Ва ман ин чиза кардам ва ман барои ман бисёр плюс шид ва ҳозир ман якним рӯзе ки баҳри шумо видео мекунам. Изавеста шумо мекунед ки оё дастгирӣ мекунед ё намекунед. Ман нахостам ки ай дига блогерон, ай дига нафарое ки ҳамин қадар вақт сиёмкашон кардагим ва медонам ки ин ҳамаш бефоидаe, ин ҳамаш завеста шумо мекунам. Шумо дастгирӣ кунед, мо пеш мерем, накунед ҳамин хел мемонем ва ҳарчанд мо ҳаракат мекунем. Азору амал барои дастгиритон ҳамон лайка бимонен, подписатсияро биҷиқен. ин видео шояд барои шумо як мотиватсияи зур бишавад. бародаро, эҳтиромона хоҳиш мекунам, дастгирии шумо барои ман ҳозир бениҳоят важне. агар имконият боша ҳамон лайка биҷиқшавед.